созиҳои бозиҳои панҷумини Осиё дар толоҳои болопӯшида ки дар шаҳри Ашхободи ҷумҳурии Туркманистон баргузор гардид табрику муборакбод менамоем. дар миёни 62 давлати иштирокчӣ ва дар миёни беш аз 6000 варзишгарони хиттаи Осиё онҳо тавонистанд ки соҳиби 51 медал гарданд ва аз рӯи ратбандии ҷумҳурии Тоҷикистон дар миёни 62 давлат вобаста ба шумораи медалҳо ҷойи 8-ум ва вобаста ба сифати медалҳо ҷойи 17-умро ишғол карда соҳиби раҳматномаи Кумитаи тадорукоти бозиҳо дар ин мусобиқа иштирок кардем ва сазорҷои дим гаштам. Якум маротиба дар квалифай катаи баромад сазорҷои сенда. Яъни ғайр аз ин мо аз худам чемпиони ҷаҳон ҳастам, 6 карта чемпиони Осиё, ҳам намуди теквондо ва ҳам намуди кикбоксинг ва аввалин духтор ҳастам дар намуди кикбоксинг ки дар намуди ринг баромад кардам. Яъни 4 сол пеш ман дар намуди бозиҳои Осиёи дар толои маҳкам иштирок карда будам якум маротиба. Дар онҷо ба сазорҷои дим гаштам ва ин дафъа яъне ман хеле мақлум боварӣ доштам, тайёрӣ доштам ки ман сазорҷои якум мегардам, яъне ба медали ҷо мегардагар. Но илоҷ ҳамхушукӣ илоҷ нашуд. Яъне чунки ки мегӯянд он чизе ки насибат тақдиба бошад ман бояд шукрона кунем. ки дар иштироки варзиш ман дар ин бозиҳои Осиё ки якум бора зари 12 сол ман баромад кардам, дар ин тавонистам ки медали тиллоро ба даст овардам ва ман дар миёни 60 давлат тавонистам ки номи байрақамро буланд бардорам. Фахр мекунам аз он ки тавонистам ки дар миёни 60 давлат дунё тавонистам ки медали тилло ба даст биёрам.